Мардҳо бояд намиранд, мардҳо бояд намиранд. Мардҳо чашму чароғи рӯзгоранд, мардҳо дар зиндагӣ парвардигоранд, мардҳо боғу баҳоранд, мардҳо бояд намиранд. Мардҳо чун шаҳсутунанд, киштаҳову пуштаҳои сабзкунанд, мардҳо боғу баҳоранд, мардҳо бояд намиранд. Мавҷи дарё баҳрҳо эҳсоси мард аст, сарбаландӣ родмардӣ хоси мард аст. Мардҳо равшангари даҳру диёранд, мардҳо боғу баҳоранд, мардҳо бояд намиранд. Дар ҳама аҳроми дунё мард хезад, ҳар куҷое нокасе бинад, зи оҳаш дард хезад. Мардҳо чун кӯҳсоранд, мардҳо боғу баҳоранд, мардҳо бояд намиранд. Гар бимирад, монду се беномусу бедард мирад, монду се номард мирад, ки ба дунё корашон ғайр аз сияҳкорӣ дигар коре набошад. Монду се номард мирад. Мардҳо чун кӯҳсоранд, мардҳо боғу баҳоранд, мардҳо бояд